дӯстони азиз, бисёре аз шумо хоҳиш карда будед ки дар бораи спортстило бо видео кунед. Марҳамат бинед, двойкаҳои фасон омадагиай новинка ғавсакан ҳамроҳи бурукошон. Ина бинед чӣ хел хушрӯ доранд. То размери 54 мешава. Нархи ино 250 сомонай. И материалошон драббаринанд. Видеоро аз 7 дарвозаи Корвон тарафи Тилобозор 6 Риядма ба навор гирифтагим. Касе дар Тоҷикистон боша метавона бо худаш омада аз наздик як бор бина. Чӣ хеле гуфтум то ҳамин размери 54 тақрибан ин мешава. На марҳамат якем хушрӯ, ҳам ғавсан, ҳам стилошон хушрӯ. Оверсайсай на бурукошон примояй. оз як намуди дигаш ваям амун нархай 250, вале материалаш бо беҳад ғавз таракай. ушам нишон метиҳам, метавонед аз онуш интихоб кунед. мо доставка дорем. Марҳамат бинед хитон. ина бинед розови, ин клеточниё ҳаст ко розови, коричневи. ана миноям 250 сомониян. бежеви, савзу, розови не, бежеви, салатви ва анамин клеточни. Иноям бурукошон кати, ино бо ғавсан материалошон. Иам двойка то размери 54 я мешава. Нархаш 250 сомонӣ. Доставка мекунем. Тамошобинони азиз, метавонед ки нависед ба мо. Палточо ҳаста 180 сомонӣ. яна мехе дарӯзакан. дариҷа бо ҳаст худиҳои фасон. ина марҳамат агар дар кор боша нависед. и худиё тиниктаракан двойка. нархошон 200-220 сомон. ана и дарӯзош бошад ғавсо 220 сомонӣ. коричневиро бинед бо и дарӯзтаракай. материалш аҷоиб хушрӯ 220 сомон. ана и намудош ва ёш тиниктаракош агар хато накунам 190 ғавсош бошад 220 сомонӣ. на рангои ярки хушрӯ дора. касое ки мисол нағз мебинанд рангои яркира, материалои ино аҷоиб хушрӯ, ҳечӣ намешаванд. дариҷа боз ҳаст. инам ҳамун риядай, ҳамун 6 рияди 7 дарвозаи. ина нигоҳ кунед, ҳаминоям ҳамаш 220 сомонӣ. дариҷа платишко ҳаст 200 сомонӣ. баъд ҳаст инаиҷа тоққа будагиёш 130-140 сомон тоқаян. нигоҳ кунед. марҳамат иноям без размер неян, стандарттай размерошон. баъд аз анаи Мики Мавз омадагия. Мики Мавзо 3 ранг 4 ранг дора. дарӯзакан начосдор 220 сомон нархи донаш. касе ки мисол опт мегира бо арзон мешава. ҳозир ма шумода нишон метам. ана и рангшам хушрӯ, грязнорозовый, аҷоиб рангаш хушрӯ. размерошон ёра стандартай. пума доран, найк доран аз амин намудо ва боз анами Мики Мавсо омадагиай. и дуюм ряд бошад. чӣ хеле ки гуфтум начос дорану ваяй тоқаян бе брижаян. платио фасон то размери 50 дора. ана ряди боло будагиш боша. размеро тамом шудагиай, размерои майда мондагиай. агар дар кор бошад нависед. рақамҳои ватсапи мо дар рӯи экран ҳастай. мо доставка мекунем ба Русия ки тавассути почтаяй ва аз 3 ҳафта то 1 моҳ рафта дар назди шумо мерасад.